салом ба ҳамаи тамошобинон ва дӯстони SMT онлайн. Инак мо видеое омода намудаем, ки шумо пурра метавонед аз нархи бозор огоҳ шавед. Ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. 50 килограмм орди дастархон 355 сомонӣ, 5 килограмм равғани растанӣ 125 сомонӣ, 1 килограмм сабзӣ 3 сомонию 70 дирам, 1 килограмм картошка 4 сомонӣ, 1 килограмм пиёз 4 сомонӣ, 1 килограмм шакар 15 сомонӣ, 1 килограмм қанди сафед 18 сомонӣ, 1 килограмм чойи кабуд 26 сомонӣ, 1 килограмм макарон 15 сомонӣ, 1 литр шир 10 сомонӣ, 1 килограмм гӯшти гӯсфанд 68 сомонӣ, 1 килограмм гӯшти гов 64 сомонӣ, 1 килограмм гӯшти мурғ 49 сомонӣ, 1 килограмм гӯшти моҳӣ 25 сомонӣ. ба якояки шумо саломатӣ ва зиндагии осударо хоҳонем. Ба канали мо обуна шуда зангуларо пахш кунед, то аз дигар видеоҳои ҷолиби мо бохабар бошед. Дар шаҳр фикру дархостҳоятонро ба мо равон кунед. шумо метавонед ҳар рӯзи якшанбе аз нарху навои бозор дар канали мо огоҳ бошед. Пас бо мо буданро фаромӯш накунед.